боварӣ дорам барои шумо ҳам дар WhatsApp чизе менависанду шумо онро нахонда зуд он навистаашонро удалит мекунад ва шумо бисёр мехоҳед донед ки чӣ нависта буд, барои чӣ онро удалит кард. Саросема нашавед. Ин видеоро то охир тамошо кунед. имрӯз барои шумо ёд медиҳам ки дар WhatsApp, Imo, Instagram, Telegram, Viber ва дигар барномаҳо бе ягон мушкилӣ SMS-ҳои удалит кардаашонро хонед ва ба он навистаҳояшон ҷавоб гардонед. салом дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. барои SMS-ҳои удалит кардаро дар Imo, WhatsApp, Instagram, Telegram, Viber хондан мо ба ин барнома ниёз дорем ки ин барномаро метавонед аз дохили Play Market ёфта ба телефонатон насб кунед. ин барномаро ба телефони худ насб мекунем ва баъд ба дохили он ворид мешавем. инҳоро мегузаронем ва дар ин ҷо шумо бояд интихоб кунед ки SMS-ҳои удалит кардаи кадом барномаҳоро мехоҳед аз ин баъд хонед. WhatsApp, Imo, Instagram, Telegram чизе бароятон маъқул аст. ман WhatsApp-ро интихоб мекунам, дӯстони азиз. боз ин дастрасиҳоро медиҳам. баъд аз ин кор, диди дӯстони азиз, ин барнома дар телефони мо ба кор медарояд ва ҳар паёме ки барои шумо менависанд ва зуд онро удалит мекунанд, шумо онро нахонда бошед. шумо бе ягон мушкилӣ баъд аз ин он паёмро хонда метавонед. ва аз ин ҷо дӯстони азиз, шумо метавонед статусҳои WhatsApp-ро, чизе ки дӯстонатон мегузоранд бароятон маъқул бошад, дар телефонатон скачат карда метавонед. бисёр барномаи хуб аст. боварӣ дорам барои шумо писанд меояд. дӯстони азиз, агар ягон нофаҳмӣ ва ё ягон саволе доред, дар Instagram барои ман нависед ва омӯзишҳои дигари моро аз дохили канал тамошо кунед. ин буд омӯзиши имрӯзаи мо. боварӣ дорам фаҳмо ва даркорӣ буд. то омӯзишҳои оянда, худо нигаҳбон.